ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. мо мухлисони шифохонаи табиат хайрмақдам мегӯем ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки ба шумо оиди бемориҳои узвҳои ҳозима аз ҷумла бемориҳои рӯдаҳо ва истифодаи растаниҳои шифобахш ҳангоми муолиҷаи онҳо ба шумо маълумот пешниҳод намоем. ба тамошобинони доимии намоишҳои мо маълум аст ки дар намоишҳои гузашта мо ба шумо оиди узвҳои ҳозима дар бораи сохти анатомӣ ва вазифаҳои узвҳои алоҳидаи одам ба шумо маълумот пешниҳод намуда будем ва бояд ҳаминро гӯям ки агар шахси бемор оиди он узве ки нисбати он ӯ масъалаҳои ҳалкунанда дорад ва беморӣ дорад агар тасаввур дошта бошад, пас муолиҷаи ин беморӣ нисбатан осон мегардад ва аз ҳамин сабаб ман ба шумо дар бораи рӯдаҳо, сохти онҳо ва вазифаи онҳо камтар ба таври мухтасар бошад ҳам камтар маълумот медиҳам. Бояд гӯям ки рӯдаҳо яке аз узвҳои ҳозима ба ҳисоб мераванд ва дар навбати худ рӯдаҳо ба ду қисм тақсим мешаванд: рӯдаи борик ва рӯдаи ғафс. рӯдаи борик ин дар навбати худ аз ду қисм иборат буда, қисми аввали он камтар қисми бисёр майда вале рӯдаи 12 ангушта мебошад. бояд қайд кунам ки хӯроке ки мо истеъмол мекунем пас аз коркарди механикӣ дар қовоқии даҳон ба меъда мегузарад ва дар он дар зери таъсири луоби меъда ки дар таркибаш турси хлорид ва ферменти пепсин мавҷуд аст ба хамира мубаддал мегардад ва пас аз вақти муайян ба рӯдаи 12 ангушта мегузарад ва тӯли рӯдаҳо ки дарозии онҳо аз 4,5 то 6 метрро ташкил медиҳад. ин моддаҳои хӯрока ба қисмҳои тартибдиҳанда чарбҳо, карбоҳидратҳо ва сафедаҳо ҳал гардонида бо воситаи хун аз онҳо ба организми одамизод ҷабида мешавад. бояд гӯям ки қисми дигари рӯдаҳо ин рӯдаҳои ғафс мебошанд. барои чӣ рӯдаи борик ва рӯдаи ғафс мегӯянд? рӯдаи борик нисбатан девораи тунук дошта аз ҷиҳати механикӣ на он қадар пурқувват мебошад ва рӯдаи ғафс бошад аз ҷиҳати механикӣ пурқувват буда рӯдаи он нисбатан ғафс мебошад. аз ҳамин сабаб онҳоро рӯдаи борик ва рӯдаи ғафс меноманд. ҳангоми дар давоми ҳаёти худ одамизод ба якчанд намуди бемориҳои рӯдаҳо гирифтор шуданаш мумкин аст ки ба онҳо дуодинит, тифлит, энтерит, калит, энтерокалит, сигмоидит, дисбактериоз ва ғайраҳо мансуб мебошанд. ва бояд ҳаминро ба шумоён қайд кунам ки дар ҳолати тағйир намудани макони зист ва куллан тағйир додани таркиб ва тарзи хӯроке ки мо истеъмол менамоем дар бисёр шахсон алалхусус дар кӯдакон аломати коҳиши рӯдаҳо ё ки синдром раздражённого кишечника мегӯянд ба миён меояд ки ин низ беморӣ ҳисоб мешавад. ба сабабҳое ки ба бемориҳои рӯдаҳо оварда мерасонанд ин якчанд сабабҳо мансубанд. пеш аз ҳама ирсият, яъне ирсият дар бисёр бемориҳо яке аз факторҳои муайянкунанда мебошад. дигар сабаби пайдоиши бемориҳои рӯдаҳо ин истеъмоли хӯроки бесифат, хӯроке ба тарзи дуруст тайёр карда нашуда ё хӯроке ки муҳлати истифодаи он гузаштааст мебошад. дигар сабаб ин асабоният мебошад. агар шумо мушоҳида намуда бошед, дар пайдоиши бисёр бемориҳо асабоният хело роли калонро мебозад ва яке аз факторҳои муайянкунанда мебошад. аз ҳамин сабаб мустаҳкам нигоҳ доштани системаи асаби худ ин боиси гарави саломатии шумоён мебошад. барои ҳамин системаи асаби худро эҳтиёт намоед ва ба он бо як назари муайян муносибат кунед. дигар сабаб ин ба рӯдаҳо ворид гардидани микробҳо ки ангезандаи бемориҳо мебошад низ мебошад. ҳамин сабаб хело роли калон дорад ва агар нисбати дигар бемориҳо гирем, ҳамин сабаб нисбат ба дигар факторҳо сабаби бисёри пайдо шудани бемориҳои рӯдаҳо мегардад. мо ки
оиди растаниҳои шифобахш ба шумо маълумот пешниҳод мекунем. Ҳаминро аз ҳамин нуқтаи назар ҳаминро ба шумо гуфтани ҳастам ки 3 намуди бемориҳои рӯдаҳо мавҷуд аст ки ҳангоми пайдо шудани онҳо мо ба шумоён аз растаниҳои шифобахш тарзи муолиҷаро пешниҳод намуда метавонем. Якум сабаби бемории рӯдаҳо, яъне аломати пайдоиши бемории рӯдаҳо ин дарунравӣ мебошад. Дарунравӣ якчанд сабабҳо дорад. Пеш аз ҳама ин ба организм ворид гаштани микробҳое ки сабабгори ҳамин беморӣ мебошад. Дуюм ин истеъмоли ғизои бесифат, чӣ ки дар бора қайд кардем. Ва ҳангоми дарунравӣ мо ба шумоён якчанд намуди растаниҳои шифобахшро пешниҳод намуда метавонем ки барои бартараф намудани ин ҳолат хело ба шумоён ёрии нағз расонида метавонад. Ба ин растаниҳо пеш аз ҳама мансуб аст пӯсти дарахти заранг, қара дуба. Пӯсти дарахти заранг дар таркибаш моддаҳои рӯйпӯшкунандаи бисёр дорад, дар таркибаш бо миқдори бисёр танин дорад ки онҳо хосияти рӯйпӯшкунандагӣ доранд ва ҳангоми истеъмол онҳо пеш аз ҳама ҳамин лӯпардаи рӯдаҳо ки осеб мебинанд онҳоро эҳтиёт намуда ба бартараф намудани бемории дарунравӣ хело мусоидат мекунанд. Дигар растание ки ҳангоми бемориҳои рӯдаҳо алалхусус дарунравӣ васеъ истифода бурда шуданаш мумкин аст, ин гули озариюн мебошад. Гули озариюн ки ҳоло мана як намудаш дар назди мо пешниҳод шудааст, ин хело растание аз ҷиҳати пайвастагиҳои фоиданок хело бой ба ҳисоб меравад ва хосияти хело хуби зидди илтиҳобӣ дорад. Дигар растание ки бо ин мақсад истифода шуда бурданаш мумкин аст, ин гули бобуна мебошад. ба ҳамагон маълум аст ки бобунаро дар ҳолати бисёр бемориҳо васеъ истифода мебаранд ва ҳангоми иллати рӯдаҳо низ алалхусус ҳангоми барои бартараф намудани дарунравӣ низ гули бобуна хело фоидабахш мебошад. Дигар растание ки ба ҳамаи шумоён хело васеъ маълум аст, ин барги зуф мебошад. Барги зуф ки дар таркибаш планта глицидҳоро доро мебошад, бо монанди пӯсти дарахти заранг дар таркибаш моддаҳои рӯйпӯшкунандаро доро мебошад ва сатҳи лӯпардаи осебдидаи рӯдаҳоро хело хуб ҳимоя намуда барои бартараф намудани бемории дарунравӣ хело нағз мусоидат мекунад. Дигар алафе ки ба ин мақсад истифода шуда бурданаш мумкин аст, ин алафи гармӣ мебошад ки онро бо зубони русӣ чирида трёхраздельная мегӯянд. алафи гармӣ низ ба монанди гули бобуна ва гули озариюн хосияти хело хуби зидди илтиҳобиро доро мебошад ва бисёр хуб мешуд агар шумо омехтае ки ман ҳоло ба шумо пешниҳод менамоям ба худ қайд намоед ва ҳангоми ин ҳолатҳо васеъ истифода баред. Инак барои бартараф намудани дарунравӣ мо аз чунин омехта метавонем истифода барем. бо ин мақсад мо бо қисмҳои баробарӣ пӯсти заранг, қарадуба, гули озариюн, цветки календулы, гули бобуна, цветки ромашки, барги зуф, листья подорожника ва алафи гармӣ трава чиридаро бо миқдори муайян гирифта онҳоро омехта менамоем, бо миқдори муайян онҳоро реза ва майда менамоем ва чӣ хеле ки ман дар намоишҳои гузашта ба шумоён оиди фарҳанги тайёр намудани дамобаҳо маълумот дода будам, ҳамин тавр дамоба тайёр мекунед. Яъне ин миқдори растаниҳоро гирифта дар зарфи сирдори сарпӯшдор мегузорем, ба он бо миқдори муайян оби хунук илова намуда омехта мекунем ва дар оташи паст то ба ҷӯшиш омадан нигоҳ медорем. ҳангоми ба ҷӯшиш омадани ин омехта дар давоми 5-7 дақиқа онро оҳиста меҷӯшонем ва сипас оташро хомӯш намуда сарпӯши зарфро мепӯшем ва ба болои он сачоқ ниҳода дар давоми 30-40 дақиқа нигоҳ медорем. пас аз ин доруи дамобае ки мо тайёр намудем тайёр мешавад ва онро полоронида дар ҳолати хунук гаштанаш дар ҷои хунук, яъне дар яхнон нигоҳ медорем ва бо миқдори 50 мл ин тахминан ним пиёлаи муқаррарӣ мебошад. 3 маротиба пеш аз хӯрок дар ҳолати гарм истеъмол мекунем. дар ҳамин ҷо ман ба шумо як чизро махсусан қайд кардани будам.
вақте ки солҳои 40 антибиотикро кашф кардиданд, дар байни олимон ақидае пайдо шуд ки гӯё ки акнун одамият аз болои ҳамаи микроорганизмҳое ки ангезандаи бемориҳо мебошанд ғолиб мебарояд ва дар давоми 4-5 сол мо тамоми микробҳоро бартараф мекунем. Лекин мутаассифона ҳаёт онро нишон дод ки истифодаи антибиотикҳо хело дониши муайян ва эҳтиёткориро талаб мекунад, чунки ин давраи гузашта аз кашф кардидани антибиотикҳо ба мо нишон дод ки истеъмол ва истифодаи нодуруст ва бо вояи нодуруст истифода бурдани антибиотикҳо ба он оварда мерасонад ки микробҳо чӣ тавре ки одамизод ба шароитҳои вазнин мутобиқ мегардад, микроорганизмҳо низ ба шароити мазкур, яъне ба таъсири антибиотикҳо мутобиқ гардида онҳо мутатсия мешаванд ва дар навбати оянда истифода бурдани ин антибиотикҳо барои бартараф намудани онҳо аллакай ин антибиотикҳо ба он микроорганизмҳо таъсир расонида наметавонад. Ва аз ҳамин сабаб ман бисёр хоҳиш менамудам ки алалхусус ба модарони ҷавон муроҷиат намуда бисёр хоҳиш менамудам ки ҳангоми гирифтор шудани кӯдакон ба бемории дарунравӣ ба худмуолиҷакунӣ даст назананд, чунки ҳоло дараҷаи донишногии халқ хело баланд гардидааст ва ҳар як бемор худро духтур меҳисобад ва ба наздикони худ дар чунин ҳолатҳо тавсияҳои нодуруст медиҳад ки истеъмоли нодуруст ва бо вояи нодуруст истифода бурдани антибиотикҳо ба нишондиҳандаҳои хеле нодурусти ҳаётӣ оварда мерасонад. Яъне муолиҷаи дарунравӣ бояд аз поён аз истифодаи воситаҳои хӯрокӣ, воситаҳои халқӣ, гиёҳдармонӣ бояд сар шавад ва танҳо духтур ҳаққу ҳуқуқ дорад ки дар чунин ҳолатҳо ба истеъмоли антибиотикҳо, пребиотикҳо ва пробиотикҳо ба шумо тавсия диҳад ва дорухат нависта диҳад. Ва аз ҳамин сабаб кӯдаконе ки бе таъиноти духтурҳо аз истеъмоли антибиотикҳои пурқувват истифода мебаранд, мумкин аст ки дар ҳолати аввал аз чунин беморӣ муолиҷа ёбанд, лекин дар оянда ҳаёт дурудароз аст. вақте ки ин кӯдакҳо нисбатан калон мешаванд, калонсол мешаванд, ҳангоми гирифтор шудан ба чунин бемориҳо аллакай ин антибиотикҳо ба организми онҳо таъсир расонида наметавонад ва дар натиҷа бисёр бемориҳое ки ба монанди калид, энтерокалит, энтерит ки сабабгори онҳо ба айёми кӯдакии одамон рафта мерасад, сабабгор мешаванд. аз ҳамин сабаб бисёр илтимос менамудем ки ба худмуолиҷакунӣ даст назананд. дигар гурӯҳи бемориҳое ки ҳангоми иллати рӯдаҳо ба миён меояд, ин қабзият мебошад. дар намоишҳое ки ба муолиҷаи бемориҳое ки ба талхадон вобаста буд, мо ба шумо тавсия дода будем ки бемории қабзиятро чӣ тавр муолиҷа кунед. ҳангоми қабзият фаъолияти рӯдаҳои рост нофаъол мегардад ва дар натиҷа ихроҷи ахлоте ки дар рӯдаҳои ғафз ҷамъ мешаванд суст мегардад. дар натиҷаи реабсорбсия қисми моеъи ахлоте ки дар рӯдаҳои ғафз захира гардидааст ба организм гузашта охлот сохти механикии сахтро мегирад ки ихроҷи он хело душвор мегардад ва ин дар навбати худ ба якчанд сабабҳои бисёр нохуши организм оварда мерасонад. ва аз ҳамин сабаб ҳангоми гирифтор шудан ба ҳолати қабзият мо ба шумоён чунин омехтаи растаниҳоро пешниҳод мекунем. бо ин мақсад шумо метавонед бо қисмҳои баробарӣ барги сано, листя сенне, риши ҷуворимаққа, алафи шибит, укроп ва хуши ва алаф ё решаи чуқри ревенро гирифта, чӣ тавре ки ман дар боло ба шумо оиди фарҳанги тайёр намудани дамоба маслиҳат додам, ҳамин тавр дамоба тайёр намуда онро истеъмол кунед. боз як воситаи хуби халқие ки ҳангоми қабзият истифода шуданаш хело фоиданок мебошад, истеъмоли зардолу ва олӯи сиёҳ мебошад. яъне шумо метавонед ҳамчун ғизо ва ҳамчун дорворӣ аз зардолу ва олӯи сиёҳ шарбат тайёр намуда ё ки компот тайёр намуда онро
пагоҳи рӯзӣ истеъмол намояд. Дигар ҳолате ки ҳангоми бемориҳои рӯдаҳо ба миён меояд, ин хунравӣ рӯдаҳо мебошад. Бояд гӯям ки ин ҳолати хело ҷиддӣ мебошад ва ба он хунукназарона нигоҳ кардан ба натиҷаҳои хело бад оварда мерасонад. Аз ҳамин сабаб дар чунин ҳолатҳо бепарво нашавед ва барои боздоштан ва баланд намудани лахташавии хун шумо метавонед аз растаниҳои зерин истифода баред. Бо ин мақсад шумо бо миқдори баробарӣ аз бӯи модарони сафед, алафи газна ва алафи халтаи ҷӯғӣ истифода баред. қисми муайяни баробари ин растаниҳоро гирифта бо тарзи муайян онро реза менамояд ва чӣ тавре ки дар боло ба шумо мо тавсия додем, аз ин омехта дамоба тайёр намуда онро бо миқдори 50 мл ду маротиба пагоҳӣ ва бегоҳӣ пеш аз хӯрок дар ҳолати гарм истифода баред. Бояд гӯям ки ҳама чиз бо якдигар алоқамандӣ мебошад. Аз ҷумла узвҳои ҳозима низ ба якдигар хело алоқамандӣ зич доранд ва ҳангоми номусоид ва номукаммал фаъолият намудани меъда, ғадуди зери меъда ва талхадон дар рӯдаҳо бисёр аломатҳои беморӣ ба миён меояд. Яъне ҳазми таом бемизон мегардад. Дар рӯдаҳо пайдоиши газҳо ба миён омада одам ҳолати дами ғарӣ шикамро ҳис мекунад, қабзият ба миён меояд ё ки дануравӣ ба миён меояд. Ва аз ҳамин сабаб таҷрибаи кории мо нишон дод ки омехтае ки ҳоли ман ба шумоён истеъмоли онро ҳангоми бемориҳои рӯдаҳо пешниҳод мекунам, дар чунин ҳолатҳо барои ба меъёр овардани ҳазми таом ва бартараф намудани бисёр ҳолатҳои нодурустӣ ва бемории рӯдаҳо мусоидат мекунад, онро ба шумоён ман пешниҳод мекунам. Боз як бори дигар ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин омехтае ки ҳоло ман ба шумоён пешниҳод мекунам хело хосияти хуби муолиҷави худро дар давоми практикаи дар давоми фаъолияти кории мо нишон дод ва бисёр бемороно ки аз ҳамин дамоба истифода мебаранд борҳои бисёр ба мо муроҷиат намуда маҳз ҳамин тайёр намудани ҳамин дамобаро мепурсанд. Инак агар лозим шуморед, шумо метавонед ин омехтаро ба худ қайд намоед. Барои ин мо бо қисмҳои баробарӣ риши ҷувори макка, кукурузна рилса, зардпоша, трава пижмы, меваи ҳуҷ, плоды шиповника, алафи пудина, мята перечная, гули бобуна, цветки ромашки, алафи гарми, череда трехраздельная трава, гули озариюн, цветки календулы, алафи тахач, полынь горькая, решаи ширимбия, корень солодки, алафи кокути, ёки душица обыкновенная, алафи шибит, укроп пахучий ва алафи қосни цикориро гирифта онро омехта менамояд бо миқдори лозимӣ реза намуда, сипас бо тарзе ки ман ба шумо тавсия дода будам аз он дамоба тайёр намуда барои бартараф намудани иллатҳои рӯдаҳо истифода мебаред. Ин буд маслиҳатҳое ки мо ба шумо оиди муолиҷаи бемориҳои рӯдаҳо аз ҷиҳати истифодаи растаниҳои шифобахш пешниҳод намудани будем, мо ба шумо пешниҳод намудем. Ба ҳамаи шумоён тани сиҳату хотири ҷамъ орзу намуда умед мекунам ки шумо намоишҳои моро ки ҳар ҳафта ба шумоён пешниҳод мегардад тамошо мекунед ва аз маслиҳатҳои мо истифода мебаред. Ба ҳамаи шумоён тани сиҳат ва хотири ҷамъро таманно намуда то намоишҳои оянда хайрамақдам мегӯем. Саломат бошед, бемор нашавед.